Журналист ва аввалин натоқи телевизиони тоҷик Рафоат Абдусаломова дар синни 84 солагӣ аз олам даргузашт. Бино ба иттилои наздикон, Рафоат Абдусаломова субҳи имрӯз 24 октябр соати 4:30 ин дунёро падруд гуфт. Маросими видо худи имрӯз соати 12 дар кӯчаи Мирзо Турсунзода 8 ҳуҷраи 44 баргузор гардид. Абдусаломова 10 марти соли 1939 дар ҷамоати деҳоти Пӯлодони ноҳияи Конибодон таваллуд шуда буд. Соли 1963 донишгоҳи давлатии Тоҷикистон ба номи Ленинро хатм кардааст. маҳз ӯ рӯзи 3 октябри соли 1959 нахустин барномаи санҷишии телевизиони Тоҷикистонро ба забони тоҷикӣ ба тамошобинон пешкаш намуда буд. Рафоат Абдусаломова унвони корманди хизматнишондодаи фарҳанги Тоҷикистонро дорад. дар гузашти ӯро ҳамовардонаш талафоти бузург дар журналистика ва фарҳанги тоҷик меноманд.